Дыхтараки современный бакалагери Руй мола бади ты руй марди бегонара надет кию бола Йоди гызашташа тонис чуно мадар быта Тонис мара бахама и мухаббатом сар быта Ишкыш фақат шавҳар быд ишкыш фақат фарзанд быд розӣ ай бахти зиндагӣ Фақат хирсам буд ишқи мауда вуҷуд надошт ма бегонаш будам ҳатто як бор ба ёдаш назар ма девонаш будам мевоистад даре ҳаёт парво ҳеҷ ка надора гила рӯи хор мемонад таги санг мемонад тухма ту бе тақдири май гарчи дар дига тақдири ханда насиби ту набудай ту ба ғам асири нишонати ашкота фақат ханда нишонте хиёл кади тонисти офтоба ба доман пушонди нишонати ашкота мара диди табассум ки вақте зид боши ай пешат бромам рӯ таусики ай дури салом бите бугу айлам шу дори бугу зиндагит хубай ду фарзанди хушрӯ дори мара беақл хиёл ки дуруғ бугу шабоза манам хаб мекунам гӯё нарасида ёвоза дили марам пора меша гиряҳои дарунӣ да дили марам пора меша сеемгии дарунгӣ да мара гуфта будан дару хонаву хорузор буд шавҳар рӯза да кор буд хиштоманаю безор буд медонистам корота вақти ҳомила дорӣ да пойлиш дуруни ёви хунак шуштани қолита шабоба гиря саҳар мешид ба азоб мегзаш ҳар рӯз ту фарзандшиди хиштоман модар нашид афсӯс сари та вақта хиштоман мезад ягон киёна қодрус мекард қиртақда ба ягон баҳона мерафти кухниву бо аму гиря беовозад ай гули ма хор шидай ту дига намондай нозад намепирсум та ҳичи ки дилат алам дора ту механдиву ҳатто хандаи ту ғам дора маълумай аяму ба умед кардани нигаҳат маълумай пушаймонид аи бахти сияҳат вақте сияҳ бахти як нафас умр дуроз метовад ту мехоҳӣ ҷидо шаи фарзанд боз медора сабр мегӯй тоқат мекунӣ соз мешава ягон рӯз неки ба ҷой беҳтар шавӣ бадтар мешава ҳар рӯз мехези ҳар саҳар хиштоман рӯй хуш намета барои дӯстдорӣ кардан шавҳарта хуш намета хиштоман шумн мебина шуд намедорад дӯста саб хароб худат лоғар рӯи устуғонда пӯст ҳаққи гапзанӣ надорӣ дау хона ту хапӣ агар даантаҳои кунӣ тамом да таги гапӣ 4 солчи зиндагита гузашт 4000 рӯзит як дона гулам туфа накардам да ами қарӯзит неки чанд шаполоқ бари рӯ чанд ақорат даруд заданду гуфтан ҳар рӯз заҳр будак дар гулуд дар одам ҳама ба сари зан шаба букет омад ба хирсанди ё бурданаш дира гирьят омад ки се рӯзе дар одам буди як борам занги назад хабаргирӣ пеши ту фақат дочат омад хиштоман омаду бурдуд шавҳарат буд нобуд нагуфта ки навзой да яҳволу давалла бори кор буд духтараки современӣ кукани хандаи ту ку ҳар рӯз телеформаҳои нав ба нави ту да даст ҷорӯб да там паплини кушоди кӯҳна эркагита хона ё чат намекади духта ҳаёт вазвини бад шид дига намондак тоқат ба тақдир тан доди ҷудоӣ гирифти талоқта яке ишқи явалата диди бой надоди сирта манам хаб кардам нагуфтам ки медонам дарди дилта дига хонаи ё чат хонаи аввала нест ама наметонам табугум ранги аввала бес барои ки ишқи кӯдаки будаг ишқи тоза аҳози бинамон мекунан дига овоза ту хапи бу манам хап салом алек тамом хай мава ту ҳармон метарсем ай овозаи халқ мава ту якҷоше маълума идов чӣ меша дига идо байни мава ту да тоқа ишқ намеша барои амиқама метарсам ай пурсидан ки биёй а ту изо мекашӣ ай пурсидан ки биём ту интизори ма мешай ма интизори ту барои ки қатӣ ма гузашта буд рӯзаи зури ту мумкин ки ма ҳар рӯз қатӣ ту бору пару биғалтам неки дига да хобам мебинам ки да бағалтам ту ай сар ошиқ меша неки идо мадане ту дига кас қатӣ мерай ама мешам ба аме ту ай сар ба макияж хитаранги пари мени неки идо дига кас да духтараки современӣ духтараки современӣ